ки онҳо ба муқобили зулми араб мардонагӣ нишон доданд вале бераҳмона кушта шуданд, ки онҳо худро ҳамчун Хуррамдин муаррифӣ карданд, вале бадбахтона шикаст хӯрданд ва араб барои ҷазо додани онҳо ба хулосае омад, ки аз 12 сола боло ҳамаро сар бурад, вале кӯдакони тахминан 13 то 14 сола аз тарс худро ҳама 12 сола гирифтанд ва араб ин найрангро пай бурд ва ба қозию ба сипаҳсолори худ нома навишт, ки бидонад ки чӣ кунад, ки дар ин ҷо бисёр кӯдак аст, ки худро 12 сола мегӯянд, шояд дурӯғ гӯянд, ки на, аз мо далел аст, ки бидонем, ки онҳо 12 сола шуданд. ва онҳо ба хулосӣ омаданд, ки ваҷаб кунанд, чӣ накунанд. Тахминан 6 бора михел чина карданд, ки ин тахминан 130 сантиметр аст. Аз 130 сантиметр поён ҳамчун кӯдак ҳисоб ёбанду ҷавоб дода шаванду аз 6 ваҷаб боло ҳама кушта